Идомаи гуфторҳои Радиои Фарҳанг. Басо ранҷ бурдам дар ин сол 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Басо ранҷ бурдам дар ин сол 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Шунавандаҳои арҷуманд, ба таваҷҷӯҳи шумо маҳфили адабӣ аз рӯи шоҳномаи безаволи Абулқосими Фирдавсӣ. Садри маҳфил Низом Қосим. Гуфтори пешинамонро бо шунавандаҳои азиз аз подшоҳии Шопур оғоз карда будем. Чун ӯ ба тахти Эрон нишаст, бо бузургону фарзонаву мӯбадон гуфт, ки ба расми шоҳ Ардашер, яъне доду диҳиш ва хираду дониш, кишвардорӣ хоҳад кард. Азбас падараш молу мулки бекарон ва ганҷу дирами фаровон гирд оварда буд, Шопур ба чизе ниёз надошт ва эълон дошт, ки зи деҳқон нахоҳам ҷуз аз 100 яке, дирам то ба лашкар диҳам андаке. Баъд аз марги шоҳ Ардашер қаламрави бузурги ӯ ба ҷунбиш омад. Аз он ҷумла қайсари Рум Қайдофа зидди Шопур сар бардошт ва ба ин қасд сипоҳе кард берун, ки аз гард хуршед шуд тирагун. Миёни сарлашкари Эрон Гаршоспшер ва сарлашкари Рум Баронуш ҷанги шадиде даргирифт. 3000 румиён кушта шуду 1600 асир афтоданд. Қайсар назди шоҳи Эрон кас фиристод ва сари таслим фуруд овард. Ваъда кард, ки боҷу хироҷи фаровонаш хоҳад дод. Шопур лашкарашро аз шаҳристони болӯинаи Рум берун кард ва ба Аҳвоз овард ва роҳи бунёдкорӣ пеш гирифт. Шаҳристонҳо сохт ва қомати дижҳо барафрохт. Сарлашкари Рум Баронушро фармуд, ки агар бар руди бекарони Шустар, ки моҳӣ накардӣ бар ӯ баргузар, пуле бисозад, озодаш хоҳад кард. Баронуш дар 3 сол кори пулро анҷом дод ва баҳри худ роҳи озодӣ кушод. Чун 30 солу 2 моҳ аз подшоҳии Шопур сипарӣ гашт, тахтро бар фарзандаш Ормузд васият кард ва панди фаровонаш дода аз ҷаҳон даргузашт. Вале подшоҳии Ормузд дер давом накард. Баъди 1 солу 2 моҳи фармонравоии бо адлу дод, ӯ рахт аз ҷаҳон бардошт ва тахтро бар писараш Баҳром гузошт. Баҳром низ чун бобову падари хеш адолатро пеша кард ва басо хушиҳо, ки бар раияташ овард. 3 солу 3 моҳу 3 рӯз сипарӣ гашт ва шоҳ Баҳром низ аз ҷаҳон даргузашт. Аз худ ба ҷаҳон неку номонд ва ҷоҳу гоҳашро ба писараш Баҳроми Баҳром монд. Шунавандаҳои азиз, чуноне огоҳед, пеш аз оғози ҳар достон бароятон порае аз гуфтори бузургон дар васфи Фирдавсӣ ва шоҳасари ӯ қироат мешавад. Ин дафъа як пора шеъри Саид Муҳаммад Ҳусайни Анворро бо ҳам мехонем, ки шукӯҳи шоир ва шеъри бемисолашро Пеши назар ҷилвагар месозад. Гуфтаи Фирдавсии размофарин гашт зеби дафтару нақши нигин. Шуд ҷаҳон бедор аз он яздонпараст, ҷони аҳриман аз он гуфтор хаст. Кишвари паҳновараш Шаҳнома аст, теғи тези ҷоншикораш хома аст. Хомааш нерӯ диҳад афсурдаро, аз каломаш зинда созад мурдаро. Акнун сухан аз подшоҳии Баҳроми Баҳром ва авлоди ӯст. Гӯяндаҳо: Гулрухсори Сафӣ, Абдурашид Хуҷамқулов, Назри Яздонӣ, Ҳоҷи Исмоил Пирмуҳаммадзода ва банда. Подшоҳии Баҳроми Баҳром 19 сол буд. Бар тахт нишастани Баҳроми Баҳром ва андарз кардан ба сардорон ва мурданаш. Чу Баҳром дар суги Баҳромшоҳ 40 рӯз нанҳод бар сар кулоҳ, бирафтанд гурдони бисёр ҳуш, пур аз дарду бо нолаву бо хуруш. Нишастанд бо ӯ бадон сугу дард, ду рух зарду лабҳо шуда ложвард. Аз он пас бишуд мӯбади покрай, ки гирад магар шоҳ бар тахт ҷой. Ба як ҳафта бо ӯ бикӯшид сахт, ҳаме буд то барнишаст ӯ ба тахт. Чу биншаст бар тахт Баҳром шод, ба расми кайӣ тоҷ бар сар ниҳод. Нахуст офарин кард бар кирдгор, фурӯзандаи гардиши рӯзгор, физояндаи донишу ростӣ, газояндаи кажживу костӣ. Худованди кайвону гардонсипеҳр, зи банда нахоҳад ҷуз аз доду меҳр. Ваз он пас чунин гуфт, ки эй бихрадон, ҷаҳондидаву покдил мӯбадон, шумо низ доред дониш бузург, мабошед бо шаҳриёрон сутург. Касеро ки яздон фузунӣ диҳад, сухандониву раҳнамунӣ диҳад. Бикӯшеду некӣ ба ҷой оваред, ҳаме шодии шоҳи Эрон харед. Ҳама кор бо бахшишу дод бод, ҳама гетӣ аз дод обод бод. Мабодо ки бедод дам барзанем, вагар аз пайи оз ганҷ оганем. Маро ганҷ аз баҳри бахшиш бувад, ки шаҳрро зи некӣ дурахшиш бувад. Ба фарҳанг ёзад касе каш хирад, бувад дар сару мардумӣ парварад. Сари мардумӣ бурдборӣ бувад, чу тезӣ кунӣ танбахорӣ бувад. Зи гетӣ нагардад туро бахт ром, зи тундиву тезӣ наёбӣ ту ком. Ҳар он кас ки гашт эмину шод гашт, ғаму ранҷ бо эминӣ бод гашт. Тавонгартар он ку диле род дошт, дилам гирд кардан ба дил бод дошт. Агар нест чизат, ту лахте биварз, ки бечиз будан надорӣ ту арз. Мурувват наёбӣ гарат чиз нест, ҳамон чора назди касаш низ нест. Чу хушнуд гардӣ таносон шавӣ, вагар оз варзӣ ҳаросон шавӣ. Накӯшидане кон тан орад ба ранҷ, равонро бипечонӣ аз ози ганҷ. Зи кори замона миёна гузин, чӣ хоҳӣ ки ёбӣ зи ҳақ офарин. Чу хушнуд дорӣ кеҳонро ба дод, тавонгар бимониву аз дод шод. Ҳама эминӣ бояду ростӣ, Набояд ба дод андарун костӣ. Вагар оз гирад дилат ро ба чанг, бимонад равонат ба коми наҳанг. Чу шоҳе ба коме бикоҳад равон, хирад гардад андар миён нотавон. Чунин аст оини чархи равон, тавоно ба ҳар кору мо нотавон. Ҳаме ронд шоҳӣ ба оину дод, дили зердастонш аз дод шод. Чу шуд подшоҳиш бар сол 20, яке кам бар ӯ зиндагонӣ гирист. Шуд он тоҷвар шоҳ бо хок ҷуфт, зи хуррам ҷаҳон дахма будаш нуҳуфт. Ҷаҳонро чунин аст оину шон, ҳамеша ба мо роз дорад ниҳон. Подшоҳии Баҳроми Баҳромиён 4 моҳ буд. Бар тахт нишастани Баҳроми Баҳромиён ва мурданаш пас аз 4 моҳ. Чу биншаст Баҳроми Баҳромиён, бубаст аз пайи доду бахшиш миён. Ба тоҷаш забарҷад барафшонданд, ҳаме ном Кирмоншаҳаш хонданд. Чунин гуфт каз додгар як худой, хирад бодамон баҳраву доду рой. Чу Фаррух падар кард некӣ ҳама, ки ӯ чун шубон буду шоҳон рама. Маро низ ҳам некӯӣ пеша дод, ҳама хубиву додам андеша дод. Мабодо ки кажжӣ дарорам ба кор, ки шармандагӣ ёбам аз кирдгор. Сарои сипанҷӣ намонад ба кас, туро некӯвӣ бод фарёд рас. Ба некӣ гироему паймон кунем, ба доду диҳиш тан гаравгон кунем, ки хубиву зиштӣ зи мо ёдгор бимонад, ту ҷуз тухми некӣ макор. Чу шуд подшоҳиш бар 4 моҳ, бар ӯ зор бигрист тахту кулоҳ. Чу Баҳром донист комадш марг, наҳанге куҷо бишкарад пилу карг. Ҷаҳонро ба фарзанд биспурду гуфт, ки бо меҳтарит офарин бод ҷуфт. Бинӯшу бипӯшу бинозу бубахш, макун рӯз бо тоҷу бо тахт рахш. Чу баргашт Баҳромро фарру бахт, ба нарсӣ супурд он замон тоҷу тахт. Чунин асту инро беандоза дон, газофи фалак ҳар замон тоза дон. Баровард бодеву ночиз шуд, бадахма дарун ҷои ӯ низ шуд. Замона бадин сон ҳаме бигзарад, нафас мардуми озвар нашмарад. Майи лаъл пеш ор эй рӯз бе, ки шуд соли гӯянда бар 63. Подшоҳии Нарсии Баҳром 9 сол буд. Бар тахт нишастани Нарсӣ ва панд гуфтан ба писар ва сипарӣ шудани рӯзгораш. Чу Нарсӣ нишаст аз бари тахти оҷ, ба сар барниҳод он сарафроз тоҷ. Ҳама меҳтарон бо нисор омаданд, зи дарди падар сӯгвор омаданд. Бар эшон сипаҳдор кард офарин, ки эй меҳрубонони бо доду дин, бидонед каз кирдигори ҷаҳон чунин рафт кор ошкору ниҳон, ки моро зи гетӣ хирад доду шарм, ҷавонмардиву рою овози нарм. Гар аз ахтарам безиёнӣ бувад, шуморо зи ман шодмонӣ бувад. Хирадманд мардум туро дӯст гашт, чунон дон ки бо ту зи як пӯст гашт. Ту кирдори худ аз тавоно шинос, хирад низ наздики доно шинос. Далерӣ зи ҳушёр будан бувад, диловар ба ҷои сутудан бувад. Ҳар он кас ки бугрезад аз кор кард, аз ӯ дур шуд ному нанги набард. Ҳамон коҳили мардум аз баддилист, ҳамовоз бо баддилӣ коҳилист. Ҳаме зист 9 сол бо рои панд, ҷаҳонро сухан гуфтанаш судманд. Чу рӯзаш фароз омаду бахт шум, шуд он тарги пӯлод бар сар чу мум. Давон шуд ба болини шаҳ Урмузд, ба рахшонии лола андар фурӯзд, ки фарзанди он номвар шоҳ буд, фурӯзон чу дар тира шаб моҳ буд. Бадӯ гуфт кей ноздида ҷавон, мабар даст сӯи бадӣ то тавон. Туи ҷони Нарсиву Баҳроми бахт, сазовори тоҷиву зебои тахт. Бадин бурзу болову ин фарру ёл, ба ҳар дониш аз ҳар касе беҳамол. Мабодо ки тоҷ аз ту гирён шавад, дили анҷуман аз ту бирён шавад. Ҷаҳонро ба оини шоҳӣ бидор, чу омӯхтӣ аз пок парвардигор. Ба фарҷом рӯзи ту ҳам бигзарад, сипеҳри равонат ба пай биспарад. Чунон рав ки пурсад посух кунӣ, ба посухгарӣ рӯз фаррух кунӣ. Бигуфтину чодар ба рух даркашид, яке боди сард аз ҷигар баркашид. Ҳамон рӯз гуфтӣ ки Нарсӣ набуд, варо тоҷу дайҳиму курсӣ набуд. Чунин аст ин роз дидор нест, туро баҳра ҷуз гурму тимор нест. Подшоҳии Урмузди Нарсӣ 9 сол буд. Бар тахт нишастани Урмузд писари Нарсӣ ва сипарӣ шудани рӯзгораш. Чу бар гоҳ рафт Урмузди бузург, зи нахчир кӯтоҳ шуд чанги гург. Ҷаҳонро ҳаме дошт бо эминӣ, ниҳон гашт кирдори аҳриманӣ. Нахуст офарин кард бар кирдигор, тавонову донову парвардигор. Шабу рӯзу гардон сипеҳр офарид, чу кайвону баҳрому меҳр офарид. Вазӯй аст пирӯзиву фарраҳӣ, дили доду диҳими шоҳаншаҳӣ. Ҳамеша дили мо пур аз дод бод, дили зердастони мо шод бод. Ситоиш наёбад сари сифламард, бари сифлагон то тавонӣ магард. Мазан низ бо марди бадхоҳ рой, агар панд гирӣ ба некӣ гирой. Зи бахшиш ҳар он кас ки ҷӯяд сипос, нахонади бахшанда яздоншинос. Ситоянда кӯ бесипос асту низ, сазад гар надорад кас ӯро ба чиз. Ҳаросон бувад мардуми сахткор, ки ӯро набошад касе дӯстдор. Вагар сустӣ орад ба кор андарун, нахонад варо ройзан раҳнамун. Гар аз коҳилон ёр хоҳӣ ба кор, набошӣ ҷаҳонҷӯву мардумшумор. Нигар хештанро надорӣ бузург, вагар гоҳ ёбӣ нагардӣ сутург. Чу бадхӯ шавад марди дарвешу хор, ҳамӣ бинад он аз бади рӯзгор. Ҳама сола бекору нолон зи бахт, на рою на дониш, на зебои тахт. Вагар боз гиранд аз ӯ хоста, шавад ҷону мағзу дилаш коста. Ба бечизиву бадхӯӣ созаду, надорад хирад гардан афрозаду. На чизу на дониш, на рою ҳунар, на дину на хушнудии додгар. Шуморо шабу рӯз фархунда бод, бадандешро ҷон зи тан канда бод. Бар ӯ меҳтарон офарин сохтанд, зи гуфтори ӯ сар барафрохтанд. Чу 9 сол бугзашт бар сар сипеҳр, гули зард гашт он чу гулнор чеҳр. Ғамӣ шуд зи марг он сари тоҷвар, бимурду ба болин набудаш писар. Шуд он номвар марди ширин сухан, ба наввӣ бишуд зин сарои кӯҳан. 40 рӯз сӯгаш ҳаме доштанд, сари гоҳи ӯ хор бугзоштанд. Подшоҳии Шопури Зулактоф 72 сол буд. Зодани Шопури Ормузд 40 рӯз пас аз марги падар ва тоҷвар шуданаш. Ба чандин замон тахт бекор буд, сари меҳтарон пур зи тимор буд. Нигаҳ кард мӯбад шабистони шоҳ, яке лоларух буд тобон чу моҳ. Сари мижа чун ханҷари кобулӣ, ду зулфаш чу печон хати бобулӣ. Мусалсал як андар дигар бофта, гиреҳ барзада сарш бартофта. Пари чеҳраро бача буд дар ниҳон, аз он хуб рух шодмон шуд ҷаҳон. Ба сар барш тоҷе биёвехтанд, бар он тоҷ зарру дирам рехтанд. Басе бар наёмад каз он хуб чеҳр, яке кӯдак омад чу тобанда меҳр. Сароянда деҳқони мӯбад наҷот, аз ин достонам чунин дод ёд, ки мӯбад варо ном Шопур кард, бадон шодмонӣ яке сур кард. Ту гуфтӣ ҳама фарраи эзадист, бар ӯ сояи рояти бихрадист. 40 рӯз шуд рӯду май хостанд, яке тахти шоҳӣ биёростанд. Бирафтанд гурдони заррин камар, Биёвехтанд аз бараш тоҷи зар. Чу он хурд ро сер доданд шир, наваштандаш андар миёни ҳарир. 40 рӯза ро зери он тоҷи зар ниҳоданд бар тахти Фаррух падар. Ба шоҳӣ бар ӯ офарин хонданд, ҳама меҳтарон гавҳар афшонданд. Яке мӯбаде буд маҳрӯй ном, хирадманду шоиставу шодком. Биёмад ба курсии зар барнишаст, миён пеши ӯ бандагиро бубаст. Ҷаҳонро ҳама дошт бо доду рой, сипаҳро ба ҳар некӯӣ раҳнамой. Биёганд ганҷу сипоҳи варо, биёрост айвону гоҳи варо. Чунин то баромад бар ин 5 сол, барафрохт он кӯдаки фаррӯёл. Нишаста шаби шоҳ дар Тайсафун, хирадманд мӯбад ба пеш андарун. Бадон гаҳ ки хуршед баргашт зард, падид омад он чодари лошвард. Хурӯш омад аз роҳи Арванд руд, ба мӯбад чунин гуфт: ҳаст ин дуруд. Чунин гуфт мӯбад бадон шоҳи хурд, ки эй нек дил, нек пай шоҳи гурд. Кунун марди бозориву чораҷӯй, зи кулба сӯи хона доранд рӯй. Чу бар Даҷла як бар дигар бугзаранд, чунон танг пулро ба пай биспаранд. Битарсад ҳаме ҳар кас аз бими об, чунин бархурӯшад ки гирад шитоб. Битарсад чунин ҳар кас аз захми кӯс, ҳаме бархурӯшанд ҳамчун хурӯс. Чунин гуфт Шопур бо мӯбадон, ки эй роҳбар номвар бихрадон. Яке пули дигар бибояд задан, шуданро яке роҳу боз омадан. Бадон то чунин зердастони мо, гар аз лашкари варпарастони мо, ба рафтан наёянд аз инсон баранҷ, дирам дод бояд фаровон зи ганҷ. Ҳама мӯбадон шод гаштанд сахт, ки сабз омад ин норасида дарахт. Яке пул бифармуд мӯбад дигар, ба фармони он кӯдаки тоҷвар. Вазу шодмон шуд дили модараш, биёвард фарҳанг ҷӯён бараш. Ба зудӣ ба фарҳанг ҷое расид, каз омӯзгорон сар андар кашид. Чу бар 7 шуд расми майдон ниҳод, ҳам оварду ҳам расми чавгон ниҳод. Ба 8 шуд оини тахту кулоҳ, ту гуфтӣ ки ӯй аст Баҳром шоҳ. Тани хешро аз дари фахр кард, нишастангаҳи хеш истахр кард. Бар оини Фаррух ниёкони хеш, гузида сарафрозу покони хеш. Бурдани тоири араб духтари Нарсиро ва рафтани Шопур ба разми ӯ. Чу якчанд бугзашт бар шоҳ рӯз, фурӯзанда шуд тоҷи гетӣ фурӯз. Зи ғассониён тоири шердил, ки доди фалакро ба шамшер дил. Сипоҳаш зи румиву аз порсӣ, зи баҳрайну аз курду аз қодисӣ. Биёмад ба перомани Тайсафун, сипоҳе зи андоза ваз мар бурун. Ба тороҷ дод он ҳама буму бар, киро буд бо ӯ паю пову пар. Чу огаҳ шуд аз аммаи шаҳриёр, куҷо нӯша буд номи он навбаҳор. Биёмад ба айвони он моҳрӯй, ҳама Тайсафун гашт пургуфтугӯй. Аз айвонш бурданду карданд асир, ки доно набуданду донишпазир. Чу як сол наздики Тоир бимонд, аз андешагон дил ба хун дарфишонд. Зи Тоир яке духташ омад чу моҳ, ки гуфтӣ ки Нарсист бо тоҷу гоҳ. Падар Молика ном кардаш, чу дид, ки духташ ҳаме мамлакатро сазид. Чу Шопур ро сол шуд 26, ҷавон хусраве гашт хуршедфаш. Ба дашт омаду лашкарашро бидид, 12 ҳазор аз ялон баргузид. Або ҳар яке бодпои ҳаюн, ба пешандарун мард 100 раҳнамун. Ҳаюн барнишастанду аспон ба даст, бибурданд гурдони хусравпараст. Бирафт аз паси шоҳи Ғассониён сарафроз Тоир Ҳизабри Жиён. Фаровон кас аз лашкари ӯ бикушт, чу Тоир чунон дид, бинмуд пушт. Баромад хурӯшидани дору гир, ваз эшон гирифтанд чанде асир. Ҳисорӣ шуданд он сипаҳ дар Яман, хурӯш омад аз кӯдаку марду зан. Биёвард Шопур чандон сипоҳ, ки бар муру бар пашша барбаст роҳ. Варо бо сипоҳаш ба диж дар биёфт, дари ҷангу роҳи гурезаш битофт. Шабу рӯз як моҳашон ҷанг буд, сипаҳро ба диж дар алаф танг буд. Ошиқ шудани Молика, духтари Тоир, ба Шопур. Ба шабгир Шопури ял барнишаст, ҳаме рафт ҷӯшон камоне ба даст. Сияҳ ҷавшани хусравӣ дар бараш, дурахшон дурафши сияҳ бар сараш. Зи девори диж Молика бингарид, дурафши сари номдорон бидид. Чу гулбарг рухсору чун мушк мӯй, ба ранги табархун лаби мушкбӯй. Бишуд хобу ором аз он хуб чеҳр, бари доя буд бо дили пур зи меҳр. Бадӯ гуфт, кин шоҳи хуршидфаш, ки эдар биёмад чунин кинакаш, бузург асту хуни ниҳони ман аст, ҷаҳон хонамаш, кӯ ҷаҳони ман аст. Паёме зи ман назди Шопур бар, ба разм омадаст ӯ зи ман сур бар. Бигӯяш, ки бо ту зи ҳамгавҳарам, ҳам аз тухми Нарсии кундоварам, ҳамон низ бо кин зи ҳам гӯшаам, ки хеши туам, духтари Нӯшаам. Маро гар бихоҳӣ, ҳисор они туст, чу айвон биёбӣ, нигор они туст. Бадин кор бо доя паймон кунӣ, забон дар бузургӣ гаравгон кунӣ. Бадӯ доя гуфт: он чӣ фармон диҳӣ, бигӯям, биёрам аз ӯ огаҳӣ. Чу шаб бар замин подшоҳӣ гирифт, зи дарё ба дарё сиёҳӣ гирифт, замин қиргун, кӯҳ чун пил шуд, ситора ба кирдори қандил шуд. Ту гуфтӣ, ки шамъ аст 300 ҳазор биёвехта з осмони ҳисор. بشد دایه لرزان پر از ترس و بیم، ز طایر همی شد دلش بر دو نیم. چو آمد به نزدیک پرده سرای، خرامید نزدیکی رهنمای. بدو گفت اگر نزد شاهم بری، بیابی ز من تاج و انگشتری. هشیوار بینادل او را ببرد، ز دهلیز پرده بر شاه گرد. بیامد به مژگان زمین را برفت، سخن هر چه بشنید با او بگفت. ز گفتار او شاد شد شهریار، بخندید و دینار دادش 1000. دو یاره یکی طوقی با افسری، ز دیبای چین بافته چادری. چنان داد پاسخ که با ماه روی، به خوبی فراوان سخنها بگوی. بگویش که گفت او به خورشید و ماه، به زنار زردشت و فر و کلاه. که هر چیز کز من بخواهی همی، گر از پادشاهی بکاهی همی. ز من بد سخن نشنود گوش تو، جدایی نجویم ز آغوش تو. خریدارم او را به تخت و کلاه، به فرمان یزدان به گنج و سپاه. چو بشنید پاسخ هم اندر زمان، ز پرده بیامد بری دیژ دمان. شنیده بدین سرو سیمین بگفت، که خورشید را گشت ناهید جفت. ز بالا و دیدار شاپور شاه، بگفت آنچه دید او به تابنده ماه. Бар дасти Шопур додани молика дижи Тоир ва кушта шудани Тоир. Зи ховар чу хуршед бинмуд тоҷ, гули зард шуд бар замин ранги соҷ. Зи ганҷуру дастур бистуд калид, хӯришхонаву хумҳои набид. Ба диж бар ҳар он кас ки буд меҳтаре, гави ҷангиву ҷангдида саре, хӯришҳо фиристоду чанде набид, ҳам аз бӯйҳо наргису шамбалид. Парастандаи бодаро пеш хонд, ба чарбӣ фаровон суханҳо биронд. Баду гуфт ким шаб туи бода деҳ, ба Тоир ҳаме бодаи сода деҳ. Намон то бидоранд бода ба даст, бадон то бихуспанду гарданд маст. Баду гуфт соқӣ ки ман бандаам, ба фармони ту дар ҷаҳон зиндаам. Чу хуршед бар боғтар гашт зард, шаби тира гуфташ ки аз роҳ гард. Майи хусравӣ хост Тоир ба ҷом, нахустин зи ғассониён бурд ном. Чу бигзашт як пос аз он тира шаб, биёсуд Тоир зи бонги шағаб. Бирафтанд яксар сӯи хобгоҳ, парастандагонро бифармуд моҳ, ки то кас нагӯяд сухан ҷуз ба роз, ниҳонӣ дари диж кушоданд боз. Бадон шоҳ Шопур худ чашм дошт, ваз овози мастон ба дил хашм дошт. Чу шамъ аз дари диж биафрӯхт, гуфт ки гаштем бо бахти бедор ҷуфт. Мар он моҳрухро ба пардасарой бифармуд То хуб карданд ҷой. Сипаҳро саросар ҳама гирд кард, гузин кард гурдони нангу набард. Пиёда биёварду чанде савор, ҳар он кас ки буд аз дари корзор. Ба диж дар шуду куштан андар гирифт, ҳама кинаҳои кӯҳан баргирифт. Сипаҳ буд бо Тоир андар ҳисор, ҳама маст хуфта фузун аз шумор. Дигар хуфта осима бархостанд, ба ҳар ҷой ҷанге биёростанд. Аз эшон кас аз бим нанмуд пушт, басе номвар шоҳи Эрон бикушт. Чу шуд Тоир андар кафи ӯ асир, биомад бараҳна равон ногузир. Ба чанги вай омад ҳисору буна, басе моявар мардуми бадтана. Бибуд он шабу бомдоди пагоҳ, чу хуршед бинмуд заррин кулоҳ, яке тахти пирӯза андар ҳисор, ба оин ниҳоданду доданд бор. Чу аз бор пардахта шуд шаҳриёр, ба наздики ӯ шуд гули навбаҳор. Зи ёқути сурх афсаре бар сараш, дурафшон зи зарбафти чинӣ бараш. Баробарш бар тахти заррин нишонд, сабук Тоири бастаро пеш хонд. Чу Тоир биомад бараҳна сараш, бидид он сари номвар духтараш, бидонист кон ҷодувӣ кори ӯст, баду бад расидан зи бозори ӯст. Баду гуфт: кай шоҳи озодмард, нигаҳ кун ки фарзанд бо ман чӣ кард. Чунин ҳам ту аз меҳри ӯ чашм дор, зи бегонагон зин сипас хашм дор. Чунин гуфт Шопур бадномро, ки аз парда чун духти Баҳромро биёриву расво кунӣ дударо, барангези ин кини осударо. Ба дажҳим фармуд то гарданаш занад, пас ба оташ бисӯзад танаш. Сари Тоир аз нанг дар хун кашид, пас он гоҳ аз он ҷой берун кашид. Ҳар он кас куҷо ёфтӣ аз араб, намондӣ ки пешаш кушодӣ ду лаб. Зи ду дасти ӯ дур кардӣ ду кифт, ҷаҳон монда аз кори ӯ дар шигифт. Аробӣ Зулактоф кардаш лақаб, чу аз муҳра букшод кифти араб. Ваз он ҷойгаҳ шуд сӯи Порс боз, ҷаҳоне ҳаме бурд пешаш намоз. Ҳар он кас ки бо кифт зинҳор ёфт, зи божу зи соваш ҳаме сар натофт. Бар ин низ бугзашт чанде сипеҳр, ваз он пас дигаргуна бинмуд чеҳр. Шумо маҳфили адабиро аз рӯи Шоҳномаи безаволи Абулқосим Фирдавсӣ шунидед. Таҳиягар Хайрулло Иброҳим, муназзими овоз Маърифати Холиқ, садобардор Барнои Низом. Шоду пирӯз бошед.